Assalomu alaykum barodaron, xwaron YouTube подписчикои Шери Нар, зиндаву саломат бошед. Бародарон, xwaron, ами YouTube мара якчанд рӯз сахт кардан, видео дабавт кардан натонистам. Чото активи ман ғалтед. Биё ами видеора як дастгирӣ кунем, як лайшапакш кунед, комментария ихтона бинависед. Ами активи ман уй шавад. Бо ҳама вақт дар хизмати шумо ҳастем. Чизе реклама бошад, мисоли чизе мисоли касе дар квартир бошад, дар кор бошад, ягон чи хизмат дар кор бошад, ман ҳама вақт дар хизмати шумо. Руслан ҳама вақт дар хизмати шумо. Касе ки маро поддержка мекунад, комментарии хуб бинависад, баракат биёбед. Шерои Нар зинда бошед. Ман ҳама вақт дар хизмати шумо ҳастем. Бо мегӯм ки дар куҷое бошед, дар паноҳи Худованд бошед, дар касби кори шумо баракат. Касе ки дар ғарибӣ аст, зинда бошем ба падару модар, ба семья, ба зану кӯдак. Так что дар ҳаққи ғарибон амакаса биёем як дуо кунем, чтобы бародарон ва хоҳарон, модарои касе ки дар ғариб аста ба ватани мо бар бигарданд бо суми вазмин. Иншоллоҳ зарплати бисёр шумо да насиб кунаду ҳама вақт зинда бошед. Так что лайка фаромӯш накунед, дар комментария гапи хушрӯ бинависед. Ами активи ман боло шад. Ина як табрик бикунед ки 9000 подписчик дар YouTube уже шед бародарон. 41000 дар Instagram. Дар Instagram подписата кунед. Руслан хика бизанед, Руслан хика бизанед, дар Instagram номи ман бирояд. Мебирояд. Давҷом як поддержкаи васмин кунед. Шерои Нар Руслан ҳама вақт шумо хаде.